салом дӯстони азиз, инак бо дархост ва пешниҳоди шумо тамошобинон ва инчунин блогероне ки дар эфир будед, 3 рӯзи хайрияро эълон менамоям. чуноне ки медонед, дар канали мо зиёда аз чанд моҳ шуд амалҳои хайриявӣ ба назар намерасанд ва мо ният кардем ва тасмим гирифтем ки минбаъд низ амалҳои хайриявӣ ба шахси алоҳида дар канали мо тамоман роҳ дода нашавад. чӣ тавре ки медонед, дар канали мо бори дигар низ ҳамин гуна аксия баргузор гардида буд ва мо дар якҷоягӣ бо шумо кӯмаки худро ба маҳбасхонаи шаҳри Норак, ба маҳбасхонаи занона расонда будем. ин дафъа мо тасмим гирифтем ки кӯмаки худро, яъне 3 рӯзе ки мо чизе ҷамъоварӣ мекунем, ба беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ, яъне девонахона хеле дар мардум мегӯянд, ба он ҷо бурда расонем. шумо метавонед дар ин 3 рӯз дилхоҳ чизе ки мехоҳед аз таги дил кӯмак кунед, ба онҳо равона кунед. дар ин ҷо адресҳоро мемонам. инчунин агар тавонед маблағ равон кунед, дар он маблағ фақат хӯрока харида мешавад ва ҳамаи онро мо ба навор мегирем ва рӯзи рафтан ба шумо пешкаш мекунем. дар ин ҷо кортҳоро мемонам. касе имконият дорад метавонад кӯмаки худро расонад, касе имконият надорад, танҳо аз шумо дуо талаб мекунем ва минбаъд боварӣ дорам ки дар чунин аксияҳо шумо бетараф намемонед, чунки худатон ин гуна пешниҳодҳоро ба мо мекунед. сиҳатманду саломат бошед ва фарорасии моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бод. والشعر من حبك يسيل والشعر من حبك يسيل للقلب سعادة من رضاك والكون عطره من شذاك كلي على بعضي فداك إن غبت سموني القتيل كلي على بعضي فداك إن غبت سموني القتيل يا نبض